тамошобино ҳози заказом омада расидан. Хостум шумо камакак дар бораш маълумот диҳам. Шумо низ метавонед дархост кунед. В наличии анами хоҳари ма дора блинный торт, анам хел трайфл, баъд блинный ролл дора. Духтаро бовар кунед, як бор заказ кунед, бичашед ку маззаш айдаантон намерава. Ҳами қабамазза я нигоҳ кунед. Пури шоколад, пури крем, пури мева. Инаи трайфлшам ҳами хелаям қабамазза духтаро. Бо нархша намегин. Аз бисёр ҷо нархош арзон ай духтаро. Ира бинен. Блини тортуш янамуд хушрӯ пеш дар рӯи дастархон мондандам аҷоиботай вақте меҳмон мебиёя ё ки ягон ҷо тӯҳфаям бурданӣ бошен духтаро боварӣ дорум маъқултон мешава. Нигоҳ кунен ҳама одамда маъқул мешава вақте тӯҳфаш мебарӣ. бинен охе чӣ хел хушрӯча карда равонтон мекуна. инам хел упаковкада беҳтаринай охе маззашку ногуфтанӣ. марамат страничкаша отметид мекунам, рақамошам мемонам дар рӯи экран. Чи блинный ролл, чи мисол трайфл ё ин ки блинный торт гирифтанӣ бошен ҳатман бинависен духтаракда. Чӣ хеле гуфтум нархош аз бисёриёда арзонай, маззаш ногуфтанӣ, маззаш нотакрор. духтаро инаи блинный тортша буридам нигоҳ куненда чӣ хел қабат пури мевагӣ дора. баъд кремшам аҷоиб бамазза. марҳамат чӣ хеле гуфтум як бор заказ кунен раҳмат мегин. беҳад бамазза тайёр мекуна. ина шакли буридагишам биненда пури клубникау пури бананай дурунуш беҳад бамаззаай. раҳмати калон хоҳарҷон. баъд нигоҳ кунен блинный тортша ма якум бор гирифтестам. анеким ина блинный роллша. ира бинен блинный роллуш ҳам қавазбинай духтаро пури меваяй. баъд нигоҳ кунед шоколадшам бисёрай, анаи вайшам бисёрай писта дора. инчунин кремшам бисёрай сочни бамаззаай. қоқ нест. бисёр вақт мисол ина тортои блинный қоқ мешаванд. ай иам хел сочни бамаззаи маъқултон мешава. инчунин трайфлошда гап нест духтаро. маззашда бовар кунен ку ногуфтаниай маззаш. ман медонам бисёриҳо ҳамин намуди трайфлора қиматтар мефурӯшанд, лекин дар страничкаи ҳами духтар ҳами чизе ки мепаза ҳам бамаззаай, ҳам нархиш нархи беҳтаринай. мина марҳамат бо бинависен ё ки будроен тамошо кунен бо шумода мефаҳмонанд. ҳами касседа ки ман ҳами духтарака тавсия додагием ку ай ҳами трайфло заказ кардагиан ё ай блинный роллошку раҳмат гуфтагиан бовар кунед. чанд шиносои худам ина ай бозор савдогаро гирифтагиан меганда чӣ хел бамазза буд заказ кардем аму гуфта таъриф мекунанд. ира бинен иам пури мевагӣ дора дуруш. я бор бихӯ бачам. и духтарои ман мухлиси ҳами трайфлои холашонанд. мараман ина бо барои амиё заказ кардам трайфло барои худам хуштомадам блинный торт. марҳамат духтаро. бо барои маълумоти бештар муроҷиат кунед. ман рақамои ватсапшам мемонам, страничкашам отметид мекунам. духтаро чо карден? як бори дига салом. дар чӣ кору борен? ина духтарои ман ҳози ҳар сеша сарошона шушту майвана бировардам тайёрӣ барои пага барои мактаб. ина ҳози омадиян заказомон омад расид. трайфл хӯрдаистиян. раҳмат холааш. трайфлои ҳам қабамазза дора ҳами духтарак. заказ кунен пушаймон намешен. ана баъд блинный роллёшдам гап нест. инчунин ирӯз заказ кардем блинный торт духтаро пури мевагӣ беҳад бамазза. маъқултон шид? мухлиси трайфлои ҳами апашана бамазза.